Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Хуш омадед ба канали Аҳмад дар Истанбул. Нархҳои иҷораи хона дар Истанбул ду вариантро нишон медиҳем. Бигем варианти арзонаш ва варианти як баробар арзонаш ва қиматтараш. 750 TL то ки 750 TL бидонен ба доллар чанд меша, ба рубл ҳозираш намекунем. 750 TL ба рубл 8000 рубл мешава. Ба доллар $120 мешава. Андаки чихели хона дар 750 TL иҷора гирифта мешава дар шаҳри Туркия. се хона мешава гирифта, се хонага гирифта мешава. Хона холия ини суратошо чихели дидестен. Хона холия, ламинат, наванаш туалетш кафеле, коридорша рангш кафеле, душ, кухни, ана ини залыш, ҳар як хонаш чихели диден отоплен дора, туалеташ, ҷои таҳораткунӣ. Турко хонашон туалетошон хеле бигем ранги масҷидҳои хонда ҷои таҳораткунӣ доранд, хеле туалет доранд. Яхеш ду туалет доранд, якш барои таҳораткунӣ, якш барои бигем сидяче. Я бохча доштай бо. Ҳар хонаш чӣ доштай? Отоплен доштай. Рамхи зимистонда гармиш када меша. Нависаги чизош магазинош да 3-4 дақиқа наздики хонай, баъд мактабам дора, баъд ами хулас суратошо диден. Хона холия мебелотай албатта худат мебиёри. Ана ин хона барои ин варианти хона барои касоне аст ки шароитшон мегем ба амиқа мераса, баъд ҷа мисол кор кунӣ мебиён ёки тавбат мебиён. Хай дуюм варианти хона як баробар нархшаи ӯ хоное ки дидем баландтарай 1400 TL. 1400 TL агар ба нархҳои рубли русӣ гирем мешава 15000 рубл меша. 15000 рубл 200 ба доллар чанд мешавад? 120 $240 доллар меша. 140 ё $250 меша. Грубо $250 ҳисобш мекунем. Ана 15000 русида ирам се хонагай, се хонаву як кухни. Кухниёшона айрангш ҳисоб намекунанд, барое ки навистагӣ нестанд. Се ду ба як навистагӣ. Ду як ох. Ду ҷам як. Ду зал я хонаш я спальня айрангш. Ина залай, сурати залыш. И детская спальня. Иш коридоршай, коридорш хуб калон дай. Атон чимодаги кресла ва стул. Ана иш ҳамун спальня ки нишон додам ҳавая. Хеле калон дай. Се дивани бигем гудакошон. Хтия мебелиш стенкаш мондаги. Ана и я спальня дига. Спальня бигем хчон. Ана давомаш. Ям коридорш. Душ. Ям залша. Ай, я параи дигаш гирифтаги ям залш. Яъне се хона ва я кухни. Ям залш ва ина кухниш. Ина и газш барои гузарондани да хона оби гарм, да хона ва кухня ҳамаш. Ва стиральная машина бигем ҳамаш чотки. Шароити ана баланд дараҷаи хуб. Ана 1400 TL 15000 русида ним хеле хона гирифта меша дар Истанбул. Бачое ки бигем дар ҷои як моҳ мебиён местан ёки ҳам хеле хулас муддати дароз местан ва як квартира ёфтан ба хеле шароитое ки нишон додам мушкилай. Бачуда фақат хоное метиҳанд ки бе ремонтай, албатта ремонтш неста, ӯ гармш нестай. Ва шароити хона бисёр бигем пастай. Хуб нестай. Мебелош бе мебелай бигем хнакай. Хай дами тамом. То видеоҳои оянда. Хай.